ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси гуфт ки бартарии ӯ дар муҳориба зидди Ҳамза Чимаев дар чист? Биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Мо барои камарбанд оид ба гӯштӣ намеҷангем. Мо барои камарбанди UFC меҷангем ва дар ин кор ма беҳтаринум. Ма беҳтарин зарбазан ё ин ки беҳтарин гӯштингир нестум, лекин дар оне ки ин ду чизро омехта кардан ва истифода бурдан ма беҳтарин дар ҷаҳонум. Техникаи ман баҳснок аст, лекин ин нони ман аст. Барои муҳориба зидди ман омода шудан хеле душвор аст, қариб ки ғайриимкон аст, чунки ман стили махсус дорам. Шумо аз куҷо одамеро пайдо мекунед ки стили маро тақлид карда тавонад? Барои ман аз октагон бе камарбанд рафтан вариант нест. Ман нияти на танҳо ғолиб шудан дорам, ман ният дорам ки беҳтарин баромад нишон диҳам. Ман боварӣ дорам ки муҳорибаи навбатӣ аз ҳама муҳорибаи вазнин дар карьераи ман мешавад. Ба монанди ҳарвақта, ҳар дафъа вақте ки ту ба октагон мебароӣ, ту бо аз ҳама хатарноктаринҳо вомехӯрӣ, махсусан вақте ки ту чемпионӣ, гуфтааст Дуплеси. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Дуплеси ният надорад ки зуд таслим шавад ва то охир ҷангидан мехоҳад. Рақиби ӯ Ҳамза Чимаев бошад, ҳадафҳои калон дорад ва баъди Дуплеси зидди ғолиби Маддалена ва Махачев ҷангидан мехоҳад ва ҳамчунин зидди ғолиби муҳорибаи Анкалаев ва Перейра. Ма бо мураббиҳои нав кор карда истодам ва мо бо онҳо оиди ба вазни нимёна фаромадан гап задем, ки дар он ҷо ма аввалин муҳорибаҳои худро гузаронидам. Мураббиам гуфт ки ба ту 2 моҳ дар кор мешавад ва ту вазни даркориро карда метавонӣ. Ҳозир дар он ҷо ки чемпион аст? Маддалена? Ин барои ман муҳорибаи хуб мешавад. Ма ба вазни нимёна фаромада бо ӯ меҷангидам ва камарбандро мегирифтам. Мебинем ки дар вазни нимёна ки чемпион мешавад? Намедонам. Агар Ислам ғолиб шавад, пас ин аз ҳама роҳи зуд барои рақами 1 паунд фу паунд шудан аст. Агар ки ма ба вазни ним вазнин баром, пас дар он ҷо Анкалаев ва Перейра ҳастанд. Онҳо муҳориба мегузаронанд ва ма бо ғолиби муҳорибаи онҳо вохӯрда метавонистам. Ма оиди карьераи худ дар UFC дигар нақшаҳо доштам. Ма барои камарбанд 2 сол пеш бояд ки меҷангидам, аммо ин кор нашуд. Ҳамааш бо розигии Худованд аст. Барои ҳамин ман шодам ки ҳозир баромад карда метонам. Оиди муҳорибаи ман барои камарбанд бошад, пас ма гуфта наметонам ки чӣ гуна мегузарад. Шояд ҳамаи чиз дар ҳақиқат хеле зуд ба анҷом мерасад, лекин агар ки муҳориба 5 раунд идома диҳад, пас ма тайёрам. Пеш аз муҳориба бо Уитакер ман медонистам ки дигар ҷанговарон ӯро ба замин афтонида буданд, аммо бошам яке аз беҳтарин гӯштингирҳо дар ММА-юм. Бисёриҳо гуфта метавонанд ки бо ман гӯштин гирифта метавонанд, лекин ҳамаи онҳо сатҳи маро медонанд. Ма эҳтиром мекунам ки Дуплеси барои ҷанг бо ман омода аст, чунки бисёриҳо аз ман гурехтан мехоҳанд. Ӯ чемпион аст ва бо довталаби аз ҳама хатарнок ҷангидан мехоҳад. Беҳтарин дигар чӣ гуфта мешавад? Барои ман ин кори хуб аст, гуфтааст Чимаев. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Ҳамза Чимаев зид нест ки зидди Ислам Махачев ё ин ки Магомед Анкалаев ҷангад, чунки ӯ дар 3 вазн чемпион шудан мехоҳад. Ба фикри худи шумо дӯстон, Ҳамза дар 3 вазни UFC чемпион шуда метавонад ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.